Ассалому алайкум бародаро, салом ба ҳамаи ҳамватанони азиз ва подписчикои канали Автолайф ва он бародароне ки айни ҳол моро тамошо дорем. Имрӯз рӯзи якшанбе аст, қарор дорем дар мошинбозори Душанбе ба якчанд мошинои беҳтарина ба навои гирифтагием ҳама рӯза барои шуморо пешкаш мегардонем. Дастгоҳро фаромӯш намекунем. Касое ки бори аввал ҳастанд, обуна шавем, дар навори яктаи лайкам мегузорем ва ба шумо тамошои хуб ахвон ҳастем ва ҳамеша дуо мекунем ки бародарое ки дур аз ватан ҳастанд бо сари баланд, бо кисаи пир ба назди падару модар барбигарден ва хеле мошинои беҳтарина бихарен дар зиндагӣ роҳат кунем бародаро. саломат бошен. Ассалому алайкум бародарҷон. Ин видео имрӯза эминой барои касалиҳои мардона ва занона мешавад. Мана моҳи шарифи Рамазон дам да шумо скидка эълон мекунем барои хинеки васпалин простатит мардонагиро бақувват кардан, муҳлати ҳамхобара зиёд кардан. Бародарое ки бефарзанди танқисӣ мекашед, инчунин простатит, мужская сила ва цицит. Мана ози ин барои шахсоне ки дар вақти хобашон пешоб мекунанд, худашон хабардор намешаванд, зан, мард ва кӯдакони хурдсол ҳам мумкин аст хӯрдан ва инчунин мана кучала ҳаст барои касалиҳои бронхит, туберкулёз, ревматизм, буғумдард, арабский орех барои бефарзандон ки танқисӣ мекашанд ва инчунин женский здоровье. Метавонед аз ширкати мо дастрас кунед. ҳамватанони азиз, шумо мехоҳед ки граница гузаред ва намедонед ки ба кадом ширкат муроҷиат намоед. Мо ба шумо тавсия метиҳем ки ба компанияи Акаи Алиҷон муроҷиат намоед. Акаи Алиҷон шуморо ба граница бурда меорад ва барои дуруст кардани документҳоятон ба шумо кӯмаки худашро мерасонад ва нархи роҳгирош ҳам арзон аст. номерҳо дар рӯи экран аст. метонен занг бизанен, барои шуморо бештар маълумот метаҳад ва бо арзонанӣ мекунад. аз номи канали Автолайф суҳбат кунем. Toyota Camry бародаро, Camry 6 2018 охир шай. Объем 2.5 бензин. Марама тамошо мекунем. Чорбалама. Бо ҳуҷҷат таънирофтааш солона. Дарош маҳкам ай ра? Дарош маҳкам ай? Мараван як салонша тамошо кунем бародаро. 100 мараван як хатан тамошо кунем бародаро. салон шаг мегирем, салон шамхак бинем. Обогрев лифт, автомат, монитор, 119,000 пробег дора, старт-стопай, хуб ҳама наворота дора, кор мекунад. Хуб люк ҳам ҳаст. чанд аст мака нархаш? 280 така мегирем бо савдо мекунем. хуб 280,000 бо савдо мешавад. номеро карам мемонем. ҳам номеро читон тавгушед? Номери найде. Бохар номер най? 99 59 99 92 99 92 анист? Mesela 59 92 280,000 занг бизанем, бо барои шумо бештар маълумот метам. ورحمتالله. اینا برادرها اینمی لیسا برای شکل‌تورزنی فساد аренда дода мешавад дар шаҳри Ваҳдат. Таякайна шитоя палубкаки майда дастқати удобнай оҳанияй фанера задагияй
аренда дода мешавад ба лӯбои шаҳри Душанбе, Ваҳдат, Айбеғарзи, Ленинобод, Помир, дигар лӯбоиҷо Даставка, ина стойкаҳоака бародаро аренда дода мешавад. 800 квадрат боло, ина бимсои зард ака барои монолит рехтан тахта намехарию бимсо ҳамаш тайёр. стойкаҳо комплектай ҳам чи чоршоха дора, ҳам поёшай, ҳамаи чи комплектай ака 800 квадрат боло бесплатна доставка мешавад ака. ай шаҳри Ваҳдат аренда дода мешавад ака. кадоме ки хоҳишай марҳамат ба номарои мо занг занед. иншоаллоҳ худо хоҳад кори шумо бароварда ҳал ва сохта мешавад. ина и барои монолит резӣ ки аркҳои 5 метр 10 метр монолит баландай рехта мешавад ба ин миё. Мерседес сечка солош 95 бародаро. Объем 1.8 хати 4 баллон нав тонировка кардагай. хуб ҳуҷҷатош тамом шудагай, тонировкаш мондагай. 10 моҳи дигар тонировкашай. марамайна як салонша тамошо кунем. коробка механик, электро, люк дорам. خب объемش 1.8 газ бензин. 55 та. خب نرخی 55,000 با معامله داره. نمره کار میمونه زنگ بزنید بیشتر معلومات بگیرید. توی چیش بوده سروناش چی داره؟ هم نمره تلفن تبگاه کنم. نمره تلفن 902 902 40 19 40 ассалому алайкум бародаро, салом ба тамоми подписчикони канали Автолайф ва он бародароне ки айни ҳол моро тамошо доранд. инҷо чхеле ки шумо дида истодед магазини авто аксессуари канали Автолайф кушода шидагай бародаро, тамоми молҳои ороиширо мошиниро дорем. чхолтон дар кор мешавад, поликои оригинал, тамоми бигем ҳамин чизе ки дар кори мошинида бигем ҳастай, лампочкаи ксенон, дигар чизое ки мошиниро яъне базеб мекунанд ҳастай. ҳатто доставка барои подписчикои канал 90% тамошобинои мо аз Россия ки ҳастанд, шумо метавонед доставка кунед ва доставка барои шуморо беплай. хулоса номерои ма дар рӯи экран мешавад, метавонед дар WhatsApp муроҷиат кунед. боз як магазина хушус съёмка мекунем, метавонед чхолоро бинед, палатка, дигар молҳое ки барои шумо дар кор аст. Hyundai Sonata бародаро, солош 2010, объем 2, хуб мошин вагон, комплектацияшон. Assalomu alaykum va rahmatullahi va barakatuh. Chikir bashar. Ama Xudoga kasm ko'rib barakat aziz. O amu joyi ki surat giriftik-ku. Am ya mashina masa bikuni. Mayl olmuyor mu bu Mayl. işte? Akşam oldu. Mayl. Marama navbavda jak salon şabini, daru elektro, kol patalog panorama. Start-stop, monitor, кондиционер, автомат, компьютер, климат-контроль, круиз-контроль, обогрев, ҳама наворотро дора, поли наворот, корея, объем 2.
برام اگه طرف هم بگیرمش یک تماشاش کنین همیو بنزین هم اکم چند هست میخواه اکم؟ بنزین هم نقشه چند هست؟ 120,000 مرامت بودارو بوزن یک تایدیگه ای سویتش سفید سالش 2010 های خب سالشون یک نواروتوشون همش یک تنها سویتوشون فرق میکنه дарои пешат печатка старстоп бод компютер климат-контрол монитор кондиционер автомат ҳама наворота бура поли наворот ишам нархаш 120,000 сомония бензин номеро акан 118 68 08 43 کدومش مخلوط میشه بالا نمره کارا میمونم بتونیم صحبت کنیم با اقلام میکنم مرامت باردارو BMW F10 سالش 2016 Европа 19 мисол объем дай дизеля расход экономичный расход дора машин вагон салон шаг мегирим салон шам як тамошо кунем бародаро даро электро лифт обогрев автопилот старт-стоп автомат режим спорт дора комфорт монитор кондиционер бур компьютер климат-контрол хоб ки бошад ҳама навороту кор мекунад камераи пеш салонда چانس میگه چانس میده نرخش کی خورده 190,000 میگه با مومیله دوران نومیروش 92 991 4 تا 0 زنگ بزنیم بو برای شما را بیشتر معلومات میکنم